Нусратулло Давлатзода раиси Кумитаи андози Тоҷикистон аз ҳукумати кишвар хостааст ки сомонаҳои бузурге чун Google, Алибобо Груп ва Телеграмро бояд андоз бандад. Давлатзода дар номаи худ ки моҳи сентябр ба президенти Тоҷикистон навишта шуда охири ҳафтаи ҷорӣ расонаӣ гардид, дар ин маврид ба таҷрубаи ба қавли босамари Русия ишора кардааст. Вай гуфтааст, баъди ҷорӣ шудани андоз аз арзиши илова шуда ба хидматрасониҳои электронӣ дар Русия ки аз тарафи Google, Apple, Microsoft, Facebook, eBay, AliExpress, Yahoo, Bing ва ғайра расонда мешавад, дар 3 моҳаи аввали имсол ба буҷети давлатии он кишвар 2 миллиард рубл ворид шудааст. Раиси Кумитаи андоз афзудааст, қонунгузориҳои кишвар дар ин маврид ба ислоҳот ниёз доранд ва изҳори умед кард ки дар сурати андозбандии Google ва ширкатҳои дигари интернетӣ буҷет фоидаи бештар хоҳад дид. Зарурат ба миён омадааст ки барои ба танзим даровардани амалиёт дар интернет чораҳои дахлдор андешида шавад. Ҳамчунин ба қонуни андоз ворид кардани талабот оид ба нигоҳ доштан ва ба буҷет гузарондани андозҳо аз хидматрасонии электронӣ аз ҷумла ҷорӣ кардани андоз аз интернет ба мақсад мувофиқ мебошад, таъкид кардааст ӯ. Таи солҳои ахир бори дуввум аст ки мақомоти тоҷик хостори андозбандии ширкатҳои бузурги интернетӣ мешаванд. Чанд сол қабл Бек Сабур, раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон, дар пайи қатъи дастрасӣ ба Facebook гуфта буд, раҳбарияти ин ширкат бояд ба назди ӯ ҳозир шуда барои фаъолияташ андоз бисупорад. Як коршиноси соҳаи иқтисод дар Тоҷикистон рӯзи 24 декабр дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, чунин пешниҳодҳо на фақат ба буҷет фоида намеорад, балки ба обрӯи кишвар дар сатҳи байналмилал зарба хоҳад зад. Манобаи огоҳ мегӯянд, ки ин нома рӯзи 2 октябр имсол ба дастгоҳи иҷроияи президенти Тоҷикистон расида, раиси Кумитаи андоз ҳанӯз ба номаи худ ҳеҷ посухе нагирифтааст.